Салом дӯстон, имрӯз картошка бирён мекунем. Тавре мекунем ки ба якдигар начаспа ва дар охир равғонӣ бисёр нашавад. Хоб, рафтем. чанд қадар картошкае ки ба шумо лозим боша, ана ҳамин хелреза мекунем. Агар ки картошкатон калони бад боша, ай ним ду булак мекунем, баъдан як нима се тақсим. маълумоти муҳим: аввал картошкаро тоза бушӯен, баъдан пӯстча тоза кунен, ҷазир намешавад картошка. Дуюм ки картошкаро нашӯен баъд аз реза кардан. Сеюм ки намакш накунен. Сковородкаро дар плита монен, хӯшро аввал гарм кунен, баъдан бисёр равғонро мерезем. Баъде ки равған гарм шид, картошкаро илова мекунем. Хоб, рафтем. Дар сковородка ним литр равған рехтагиам, плитаро дар 5 мондагиам. як буховен тагаш начаспа, баъдан мемонем места. баъд аз илова кардани картошка хӯшро мековем, мемонем места бирён шидан гирад то тайёр шидан шавад. Хоб, 15 дақиқа аз байн гузашт, як бор хохтагим, дигар нарасидам. Дидем чӣ хеш боло биромадаи. аз плита намегирем сковородкаро, мемонем бирён шидан гирад ва катгирак мегирем. битакем ки равғонош бичакаед поён. агар ки шумо сковородкаро бигирен аз плита дар дигар ҷомонем, баъдан картошкаро аз дарунаш гирифтан гирем, кори хато аст. картошка мекаша ба худаш равғона, равғонӣ бад меёд. ҳаминам як сирри махсус аст. хоб дӯстон, хӯроки мо омода шид. чашидам бениҳоят ба маззаи бенамак. агар фура шуда, намак илова кунем, кам тараб. ҳаминро мехостам нишонтон диҳам, такрор кунем, бисанҷем, истеъмол кардан гирем. дар паноҳи худо сарбаланду хонавод бошед. хайр.